ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан. Имрӯз 6 июн рӯзи Иди Қурбон муборак бошад ба ҳаматон дӯстони азиз. Навори хонаҳои фурӯшӣ арзон дар сомонаи ютуби Саудо ТВ пешкаш мегардем, ба шумо тамошо кунед ва баъдан барои реклама метавонед муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роиш кунед, видеонавор када суратоша адресаша пура роӣ кунед, навори баъдина реклама када фурӯшта мегзорем. Имрӯза наворда хонаҳои мо фақат аз шаҳри Душанбе. Аз Душанбе хона хар бошем дӯстони азиз. хоҳиши фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанберо дошта бошед, пас навора то охир тамошо кунед. 10 дона хона, 8 то аз Душанбе, 1 то аз Ваҳдат, 1 то аз Ёвон ки бараш мо пешкаш мекунем, тамошо кунед. Навора лайкора монен, дар канал обуна шед, навора сар мекунем азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мераса. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мераса. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. аз ноҳияи Ёвон хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки масоҳати 8 сотиқ замин дораду 4 дар хона кардагӣ. ноҳияи Ёвон деҳаи Қамбарӣ дӯстон. 4 комната 5 ба 3. калидорш 10 метра мега. об свет дора. хонара 3 сол шид мега сохтан шуда. ба кирпичи лоӣ наздикии мактаб, медпункт, масҷид ҳастай наздикишта. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш ҳастай дӯстон. техпаспорт дора, подвали 10 метра дора. калидор тагиш подвал дӯстон. ошхона дора, кухниш 5 ба 3, оғили 15 метра дарози дора дӯстон азиз. хоб яъне ки маълумоти бештарша оиди ҳамин хона дар WhatsApp шон рақамҳои 4054 ахиршай мегзорем. оиди хона нашод масъалаи муомилаи нарх наво занг бизанед аз номи канали Саудо ТВ. нархи хона дӯстон 400 000 сомония, боз муомилаи соз дора. фақат аз номи канали Саудо ТВ занг бизанед, бо арзонтон мекунам. видеода лайкора гузорен дӯстон, дар канал обуна шед. аз кадом территория шумода хона дар кор, квартира дар кор, замин дар кор нависонда монед. худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо навори баъдинара пешкаш мегардонем. ҳаракат када фикротона нависонда монед дӯстон. аз рӯи фикрҳои шумо навори баъдина пешкаш гардонда мешавад дӯстони азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 этажа 4 комнатага масоҳати 2.5 сотиқ замин дар ноҳияи Шоҳмансур 2 дӯстон. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансури 2. WhatsApp шона мегзорем, маълумоти бештарша мегирен. 2 этаж 4 ҳуҷрага 2.5 сотиқа. нархи соз. ремонтҳои хона дӯстон дохилиш бад нест. хушрояк ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан, яъне ки ба талаботаш ҷавобгоҳ ҳаст дӯстон азиз. масъалаи нархи хона бошад дӯстон азиз 310 000 мегам, бо савдо мешавад. дар 310 000 2.5 сотиқа 2 этажа 4 комната дар Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур 2 метонен хона бихарен. маълумоти пура занг бизанем. лайкора гузорен, дар канал обуна шед дӯстон. бовар дорам ягон хонаҳай, заминаи квартира меоинад канал. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ равон кардан дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Чаман дӯстон. ҳастае бачакҳое ки аз Ваҳдат хоҳиши хонахарид дошта бошаву морад тамошо киста бошав. хоб шаҳри Ваҳдат деҳаи Чаман 6 сотиқа ва 2 дар хона дӯстон дора. 2 хона бо калидораш будааст. баня дорад. таги хона хоб ҷивори калона ё ки
خلاص تماشا کنین. دو خانه کلیدار، کخنی، بانیا درونی خانه ده، حجت خانه بیرون ده های میگه، ابسوی دوره. حجت ها مثلا همش دوستان 100% هستی. نزدیکی مکتب، مسجد در قرار دو طرف محکمه باز معامله ساز داره دوستان. خانه همی حالت نرخی خانه 200,000 سومون. در 200,000 سومون میتونین بخرین. از نامی کانال ما سعودو تیوی زنگ بزنید بچه عزیز. نوار شما تماشا کنید. نوار در روز دوستان، یعنی که تمام قسمت خانه را ویدیو در نشان دادین خودتون بینین، بعد معقول باشه زنگ را بگیرین. نرخ 200,000 سومون 600 خط دو خانگاه دوستان خودتون پرسان شین. دوستان میگذاریم با چهارمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است دو کمناتگاه کوارتیره در 19 اتاژ، مساحتی 44 متر کوادراتی. انا خانه را ببینید چخیل با تمام صنعت ریمون کردگی، یکی نرخ هم سازه دوستان. تماشا کنید نقشه میگیم. 19 اتاژ، دو حجرگاه 44 کوادراته، دوشنبه نوحه فردوسی. خانه بیگه در ظرفشان ای دومی مستروگ یا دومی بک صبور. حضیرش لیف نیسته، لیکن سومشه دودگی هم باید شوه انشاءالله میگم. خوب نرخی همی کوارتیره باشه اگر 265,000 سومونیه در 19 اتاژ. تماشا کنین در 19 اتاژ لیف نداشته است، به نزدیکی خدا خواهد لیف میشه میگه. معلوماتی پرش هم میتونین بگیرین دوستان. به خاطر همین خانه ارزان یک تا لایک شوه، در کانال پادپیسیت شوه، دالشین اورو را تماشا کنید دوستان عزیز. میگذاریم با پنجمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است دو حجرگاه کوارتیره در سوم مشیانه، دومی سه اتاژه. خانه در سوم اتاژ 46 متر کوادراتی، دو حجرگاه در کوروان، شهر دوشنبه در کوروان. چی خیلی میبینین خانه میگه با تمامی چیز چوراش فروخته میشود. کوروان را قرار دارد. برای معلومات بیشتر دوستان زنگ بزنین. خانه ها ریمونتی خوشرو کردگی همین حالت با چیز چوراش. نرخ کوارتیر دوستان 344,000 سوم میگن که باز معامله سازم دورا. تریتوری دوشنبه نرخ نو به نهایت دوستان قیمتای حرکت میکنیم. هرچند ما خانه های ارزان نوار کنیم، یعنی که از این ارزاناشا نیفتیم که نوارتون بکنیم دوستان، چون که نرخ نو در داخل شهر به نهایت قیمتن و روز تو روز هم قیمت میشه و ارزان دوستان عزیز. میگذاریم به ششمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که یک حجرگاه کوارتیره در سه مشیانه، مساحتی 30 کوادراته دوستان، 30 متر کوادرات. انای کوارتیره در دوشنبه های در ناحیه شاه منصور دوستان عزیز. خانه در 7 کیلومتر سری راه ده قرار دارد دوستان. ریمونتوی خوشروها که تماشا کنین نرخی سازه، نرخی بد نیسته، خدمده معقول شد بچه ها. تماشا کنین ده. خب 30 متر کوادراتی یک حجرگاه ریمونتوی خوشرو کردگی، دوشنبه ناحیه شاه منصور 7 کیلومتر سری راه، جای آباد. نرخی کوارتیره 330,000 سومونی ای. خب یعنی که کوارتیره ها به حد قیمت هستن، همینوشا ارزان تروشا یافتیم نوارتون کدیم. موجود با شخصیت های پیدا شوه که مثال همی کوارتیره قیمت چون که نیست دوستان عزیز، حرکت میکنیم ارزانوشا نوار کنیم. از این ارزانوشا یافتنش کمتر مشکله بچه ها.
мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи дуҳуҷрага квартира дар ҳафтум этаж 44 метри квадратӣ бародар азиз. Дуҳуҷрагаи 44 квадрата дар ҳафтум этаж, анаишам дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Назаршоев, шаҳри Душанбе. нархи созне ки беҳад фикр мекардам ки камтар қиматтар ғалтид 500 000 сум мегаша. дар 500 000 савдош мекуна. нафарое ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, аз номи канали мо занг бизанед. ҳамин хона ба ҳамин нарх оё арзанда аст ё ин ки нест? ҳатман фикротона нависонед дӯстон. баъдан хонаҳотона вақте ки рӯӣ мекунен, ҳамун нарх навои хонаҳотона як кас ду касе ки мисол мефаҳма ҳамун нарх хонаҳора пирсоншен, баъдан мо дар рӯӣ кунем, мо рекламагузорӣ кунем. чунки як хел хонаҳора 3-4 бора реклама мекунем, савдо намешава, аз сабабе ки ба нархаш арзанда нест дӯстон. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ навбати мо тамошо кунед. квартира бо тамоми санъат, ремонтҳои зур замонавӣ кардагиай, хуб духонага кардагиай, абоё задагӣ. хуб тамошо кунед чӣ хел ҳолат, кадом состояние қарор дорад. дар 4 этаж 50 метри квадратӣ, айни ҳол дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсия. бача азиз, мо аз Фирдавсӣ, аз Сино, аз Сомонӣ, аз Шоҳмансур, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аяму 4-5 ноҳия мо хонаҳора навор мекунем. шумо тамошо кунед, баъдан маъқул боша агар занг зада бигирем. бача азиз, нашоти нархи квартира 480 000 сум будааст. нархаш ки боз муомила дорад. ноҳияи Фирдавсӣ, калхози Россия. хуб 6 этажа дом, хона дар 4 этаж. мегзарем ба ноҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бачакое ки аз Душанбе, яъне ки хонаи назди ҳавлигӣ хоҳиш карден, пас тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ масоҳати 2 сотих замина, 4 ҳуҷрага дӯстон. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбод, шаҳри Душанбе. 4 хона, баня плюс ҳоҷатхона, як кухни калон, ремонти нав замонавӣ, об свет без проблема, раҳош, асфалт, ҳамаи шароитҳоро дора. маршруткаи 5 аз Қурбон, 29 54 аз Икипразин. хулас мия аптека, гӯшт, бунгоҳи тиббӣ, ино меган наздикай дӯстон азиз. хуб нархи ҳамин хона дӯстон 525 000 сомонӣ ай. дар 525 000 сомонӣ 2 сотих метавонӣ бихарӣ, 4 ҳуҷра метавонӣ бихарӣ аз Душанбе, аз маҳаллаи Дарёбод дӯстон. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. квартира бо тамоми санъат шай тамошо куненда. 3 комната квартира дар 4 этаж 58 метри квадратӣ бародар азиз. дар Маяковский, дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 33 ҳастае ку ҳамин ҷай. бача азиз, 3 хонага дар 4 этаж, дом 4 этажкаҳои кирпичне мега. баъди ремонт ҳамин ҳолат дар назди хона мактаби 37, литсеи туркӣ ва садик хуб қарор дорад. Маяковский, доми 15/1 дӯстон азиз. хулас ҳамихели гапо. нарх 590 000 сомонӣ ай. дӯстони азиз, ба 10 дона хонаҳои фурӯшӣ ирӯза навор анҷом ёфт. навор чӣ шид, маъқул шид ё ки нашид, ҳатман фикротона нависонед. дар видео лайк кунед, дар канали мо подписатсия кунед. зиндаву сарваланд бошед бача азиз, то навораи баъдина.